дуруд бинандагони азиз, ҳамсӯҳбати солинавии мо ҳастанд. бонуи ҳунарманде ки дар баробари сахтиҳои рӯзгор мардона устувор истодаанд ва бозам ҳунарашонро барои ҳаводорону барои мухлисони мусиқӣ пешниҳод мекунанд. Дилноза Каримова, аввалан барои шумо соли нави милодӣ муборак бошад. хуб хеле медонем, албатта 2-3 соли охир барои шумо хеле соли душвор буд, вале маҳз ҳамин соли 2020 барои шумо чӣ гуна сол буд? пеш аз ҳама дуруд бар шумо ва аҳли тамошобинону хонандагони радиои Озодӣ ва барои таклифатон ташаккур мегӯям. Аслан дар ҳақиқат тамоми Тоҷикистон, тамоми мардуми тоҷикони дунё медонанд соли 3 соли охири зиндагиам чӣ гуна гузашта буд ва албатта соли сипарӣ гашта барои тоҷикистониён ва ба кулли ҷаҳон як соли мушкил буд ва чандин нафарон касал шуданд, бемор шуданд, бемори ковид. Чандин нафарон азизонашро аз даст доданд. Вале дар оилаи мо бошад, ин як тӯҳфаи бебаҳо буд, ин як фарзандаки дустурак ба оилаи мо. Ташаккури зиёд. Писарча мана аллакай айни вақти карантин буд ки писарчамон ба дунё омад. Ба фикрам тарсидидан, як ҳолати бисёр ҳаяҷоновар буд ҳамон лаҳза. Дар ҳақиқат 2 моҳи ё 3 моҳи охир пеш аз фарзанддор шуданам бисёр ба ё ин ки ваҳм дода шудам, ё ин ки чӣ як маро фаро гирифт, як эҳсосоти аҷоиб. худи ҳамин беморӣ бисёр воҳимаи баланд дошт. Шояд шумо ки ҳам ҳомиладор будед, ҳам ин хел воҳимаи мардум шояд дучанд шуд барои шумо. Бале, аз хона намебаромадем, ҳатто ки ягон кас ба мағоза рафта биёяд аз оилаи мо, мисол шавҳарам мо наздикӣ намекардем то ки рафта тамоми анҷомашонро нав мекарданд. Ин на фақат дар оилаи мо буд, ин дар оилаи тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва албатта бо гуфта гузарам ки падари азизам ҳам дар аввалин волнае ки гузашт моҳи май буд, бемор шуданд ва хушбахтона мо аз ин беморӣ халос хӯрдем. пайванд ба ҳамин вазъияте ки шумо гуфтед, шумо шояд пас аз чанде ҳамин фарзанддор шуданатон як сурудеро ҳам барои ҳаводоронатон пешниҳод кардед. Дубора мерасад шодӣ. Мехостам дар бораи ин каме ҳарф занед ки чун вақте мо ҳамун намоҳангашро ё наворашро тамошо мекунем, шумо яъне ки маълум мешавад ки маҳз барои бемории коронавирус аст. Вақте мо дар карантин менишастем бо Сурайё Ҳакимова, ҳам дугонаам, ҳам дӯсти азизи хонадони мо ҳастанд, гуфтем биёед як суруд кунем ки ба мардум умед бахшад. ҳолати мардуми мо ки падараш, писараш, модарашро ба оғӯш гирифта наметавонист, акаву додар, бародар даст дароз намекарданд ба якдигар. Ва вақте ки ҳамин клипашро ҳам Теймурҷон Султонов режиссёри ҳамин клип, аранжировкаи Зайниддинҷон акоям худаш мусиқиро танзим кард. барои бинандагони барномаи соли намо як каме замзама кунед. Албатта ба ҷонам. дубора пурзи шодӣ мешавад айём, ба андӯҳи ҷаҳон ҳам мерасад фарҷом. ҳамеша орзуро сабз медорем, зи субҳи ишқ моро мерасад пайғом. бисёр як калимаҳои аҷоибро ҳам истифода ба ҳамун нафароне ки дар ҳолати яъсу ноумедӣ қарор доранд, ин суруди шумо як дубора нерӯ медиҳад. чӣ хеле мебинем ҳоло шумо албатта хандон ҳастед, хушҳол ҳастед, вале як сол 2 соли пеш шояд ин гуна вазъияту ҳолат дар шумо камтар буд. хуб анакнун пурсидан мехоҳем ки яъне ки ҳар дардро дар зиндагӣ давои будааст ва чӣ хел аст анамин таассуроти шумо, ҳамин мушкиле ки ба сари шумо омад? Чун ҳоло шумо гуфтед фарзанддор шудед, яъне чӣ гуна ҳар яъне ки дарду ҳар ноумедию ҳар мушкилиро зиндагии худ давое мебахшидааст ё не? Чӣ хел аст? албатта он чизе ки дар зиндагии ҳар як инсон мешавад, ин ҳамаш бо розигии худованд, бо розигии Аллоҳ мешавад. ва он нафароне ки азизонемонро ки мо аз даст медиҳем,
ҷои онҳоро ҳеҷ кас ҳеҷ гоҳ пур намекунад ва ҳамагон медонанд ки барои ман шаби соли нав ин як соли фоҷиавӣ аст, як рӯзи ки барои ман хурсандӣ набошад, аммо ман кӯшиш мекунам ҳамеша барои оилам, барои фарзандонам ҳамеша хандон бошам, хонаро ҳам ором медиҳем, арчаи соли навӣ мекунем. ин фикр намекунам ки барои дард ягон ба кулли ягон куллан ягон давои бошад, аммо мон бо ин дард зиндагиро қабул мекунем ва ҳам одат мешавад бо ин зиндагӣ кардан. ва намуди зоҳирии ханда ё мисол ин мумкин ки дурӯғ бошад, лекин мо ҳамеша кӯшиш мекунем ба хурсандии оила, ба хурсандии мардуми тоҷик, мухлисонамон ки пазмонаш шудем, бисёр пазмони мухлисонам шудам ки ҳамин консерт монем ки як барномаи хубе барои мухлисони азизамон пешкаш кунем. аммо ҳамин ҳолате ки шумо яъне ҳолати бисёр мушкиле ки доштед, чӣ гуна тавонистед ё бо кӯмаки кӣ тавонистед ё дар зиндагӣ чӣ баҳонае шуд ки боз шумо як каме рӯҳиятон болотар бошад? Гуфти рӯзҳо ки если тебе плохо работай. Работай. Мо ҳамин ба эҷодиёт дода шудем. Албатта мухлисам буд як зани калонсол, вақте ки баъд аз 6 ё 7 моҳи чи ҳамин фоҷиа дар оилаи мо омадану гуфтанд ки мо мехоҳем ки дар ҳамин маҳфили мо шумо иштирок кунед. Ман гуфтам ки не, ман наметавонам иштирок кардан, ман худамро ҳозир чӣ хел гӯям тасаввур наметавонам дар саҳнае ки вақте ки модарамро набинам. ҳамеша ҳамроҳи шумо, ҳамеша ҳамроҳам буданд ва он кас ба ман гуфтанд ки шумо бояд кор кунед. Агар мана мисол духтур бошад, ягон мусибат бошад, баъд аз 2 ҳафта ба кор мебарояд, ё ин ки муаллим, ё ин ки ягон дигар соҳаи мисол касби. Шумо санъаткор ҳастед, ин касби шумо аст, мо ба шумо ниёз дорем, мо мехоҳем ки дар маҳфили мо шумо бошед. хайр гапи он модари бузург ба ман мумкин ки як қувват бахшидим ё чӣ, рафта баъд иштирок кардаги будем. Бо ногуфта намонам ки ба қироби мо як сюрприз дорем, боз як суруди нав, баъдан мешунавед дар бораи чӣ. ҳозир айнан ҳамин саволи манам ҳамин буд ки чун шумо ҳар сол як навигарие мекунед, ҳар сол як барои мухлисон як чизи ҷолибе пешниҳод мекунед. хуб имсол чиҳоя дар назар доред дар соли 2021? боз ҳам барои мардуме ки дур аз ватан ҳастанд як суруд бисёр хоҳиш мекарданд, бо Сурайё Хошита як фикр кардем чӣ гуна кунем ки ҳамон суруд ба дигар сурудҳо монанд набошад. Мисол вақте ки мо ғарибӣ мегӯем, мо фақат азобро мебинем, фақат хунукӣ дар берун мондагӣ ё ин ки вай. Бисёр муҳоҷирон дар Русия ҳастану чӣ қадар тӯё вай шуд, омада доир нагардид, азбаски ки омада натавонистанд мисол, ё ин ки рафта натавонанд, ё ин ки арӯз дар он ҷо, домод дар инҷо, ё ин ки падару модарашон нестанд, тӯй кардан наметавонанд. Барои ҳамин мо ҳамеша тарафи позитивро мековем. Агар камтар хом бошад суруд, узр мепурсам. муҳоҷир мешавад шаҳбачаи модар барои кӯдакону рӯзи фардояш, агарчи талх бошад зиндагӣ ӯро, басо ширин ба дил он орзуҳояш. ин ҳамин як порчаашро мехонам, дигарашро намехонам, тайёрашро сонӣ баъдан пешкаш мекунем иншоалло. хуб, як таманниёти солинавии шумо барои он нафаре ки лозим дида ҳисоба? Бале, ман аввалин тӯҳфае ки аз соли 2021 мехоҳам, ин пайғоми нест шудани ин вируси коронавирус ва боз шудани санъатҳо, ки мо як ҳунари худро дар дигар давлат ҳам нишон диҳем ва он модарону фарзандон бо ҳам бошанд, муҳоҷирон омада раванд ва чӣ хел ки дар клипи ман буд, ҳамин маскаҳоро, ниқобҳоро кашем, партоем ва ба оғӯш гирем якдигарро. ва ман як чизро мушоҳида кардам ки дар ҳамин вирус омаду одамият иваз шуд, мо ҳама иваз шудем
мо якдигарфаҳмӣ зиёдтар шуд, меҳри оқибати мо зиёдтар шуд ва бигзор ки ин гуна муносибати мо мароми зиндагии мо шавад.